духтаракои хушрӯ, пеши Фарзона омадагем борои нав овардиян. Ассалом. Бозори Корвон даян тарафи Тилобозор 12 дарвоза 6 қаторе на 13 байни 12 ва 13 мешава 6 қатор. Марамат духтаро нигоҳ кунед, ина пӯшидагиш ҳамаи размеро ҳастай беҳад хушрӯ. Ай бо ду модели дигаш ҳам аст, оз нишон метим. Донада 450 сомонай, оптови бо метавонен ай хичон пурсон шавед. Хушрӯай ки иш 250, иш 250, иш 450. Ана ин амуд ҳаст, иш бо 300 сомон. Хулас чанд моделай марамат бо метавонен биёен хитонай пеш бинен. Касоне ки имконияти омадан надоранд, рақамашон ҳаст, бинависен бо катихчон ҳам суҳбат шавен духтарако. Баъдан киртово омадага ё чанда? 350 сомон. Бори навай бо арзон мешава, оптовиш бо арзон мешава. Нигоҳ кунен, хушрӯа, ин стилиш аҷоибот будай духтаро. Марамат биёен, ай бо дигар цветошам ҳастай, дигар цветпошам ҳаст духтаро. Нигоҳ кунен, қайин интихоб бисёрай. 350 сомона бо арзон мешава духтаро. Оригиналошай блескша, бинен чихе блески хушрӯ метия. Ранги бархтай. Марамат барои маълумоти бештар рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Иям ҳамин нархая? Ишам ҳамин нархай, бархти оригиналш. нигоҳ кунен. 350 сомон. Арзоншам доранд, ай варианти арзоншам ҳаст. Шумо нависен бо шумо дам мефаҳмонанд кадомаш чанд сомай чихелай. Иш чанд сомай? 220 сомонай. Диден инаи варианташ, унавай бархтай, блеск дора. Иш бошад дигай материалаш. Мана куртаи фасони хушрӯ дар ҷои Фарзона духтаро нигоҳ кунен. Ино ҳамаш копия люксои 1500 сома куртаян. Ина Фарзона овардай 330 сомонай, 300 сомонда метиян. Марамат духтарако, оптовиш бо дигар нархай духтаро. Марамат ҳамаи цветоша доранд. ҳамқа хушрӯай бо расветкош нигоҳ кунен. Сангош ҳамаш сангои Сваровски. Наворда наомадестай духтаро. Леки шумо нависен сурат мепартоя, бинендаш маҳқултон мешава. Санго ҳамашина биден тоза хушрӯ модели фасон, размеро ҳамаш ҳастай. Мана касе ки омада наметона хичон доставка доранд. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 12 ва 13 дарвоза мешава. ин моделиш будигай. Мана марамат 6 қатор ҷои Фарзона биён нишонтон метиҳанд. ин модел чанд сомон? Инаи моделша 250 сомон кардагия. иям хушрӯ бамбукая материалаш. Королевский бамбук, сангои Сваровский, размеро ҳамаш ҳаст. Бо расветкаи сиёҳам дора. Хушрӯай духтаро. Ина барои туй, барои ягон ҷо рафтан дар кор боша, бинависен дарав доставкатон мекунанд. гирен хушрӯай. Ина двойкои хушрӯ, двойкои дароз, қадошона бинен дарози хушрӯай дар ҷои Фарзона чанд та расветкаш омадай. Иё чандиян Фарзона? 200 сомон. Марамат бо метавонен катихчон ҳам суҳбат шавен. Ина иш бо сангиш дига хебдай. Диден инаи корични биша. Ай ҳамаш расветка доранд. То зонура дарозана. Қаттон агар паст боша, ай зону поёнай бо. Ина марҳамат. Марамат метавонед барои маълумоти бештар муроҷиат кунен. Рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Доставка доранд. Размеро ҳамаш ҳастай. 200 сомон хушрӯгиша. Диден духтаро? Двойкачаи фасон. ҳам дароз, ҳам хушрӯ, ҳам нархи дастрас. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 12 ва 13 дарвоза мешава. 6 қатор ҷои Фарзона. нигоҳ кунен, 6 қатор. Марамат биёен. иҷа дар либос бисёр дора. ҳамаша айпеш тамошо кунен, маҳқултон мешава. Ва духтаракои халатака бинен чихо хушрӯчаяй. Марҳамат Фарзона бори навовардаи сангои Сваровски доранд. Беҳад фасонак. 200 сомона. 200 сомон. Размеро то 60 размер ҳаста. ҳозир ма цветоша нишонитим, нигоҳ кунен. Ина савз дора, сиё дора, беҳад хушрӯ. баъд нав кабуд чандай? Ваям 200 сомон. Оригиналш би сангошам ашмода нишонитимда. Мана сангошон Сваровски, материалш королевский бамбук. Як бор биёен бо айпеш бинен духтаро. Омадан натонен, бинависен доставкатон мекунанд. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 12 ва 13 дарвоза 6 қатор ҷои Фарзона духтаро. баъд нигоҳ кунен, инамҷам ҳамаш куртои новинка, куртои хушрӯ. ё чандиян? Унам пардоро чанд сомай? 250 сомон. Ина бо расветкош буда. Ина
کسی آبتون میگیره با ارزان میشوه. اینه پردرو را بینین، اینا دخترک ها برای توی برای گنجو رفتن میپرسن. 250 سومون оптови бо ҳастай расветка манам нишастай королевский велюрай материалш марамад ина қисма биненда чиха кирта бисёр дора ҳам манам душ будае ина марамад беҳтарин варианто болопушоям ҳастай инаи тарафда буйне хели киртоям ҳастай беҳад борои хушру доштай фарзона духтаро ина марамад аз и пас клиент шавен муштариш бишавен тез тез бори новинка меёрад баъд акция дора. Ия, и чанд пулай? Иям 200 сомон. Ай духтаро хушру будаи кирта. А и халатая? Ира бинен то 58 размер ҳастай. Фасонча мана марамад духтаро каседа дар курай фарзонада нависе. Продажа духтаро дар ҷои фарзона нигоҳ кунед. Инами куртаҳоро ҳамаша кам мондагай акция эълон кардай 100 сомон бовар мекунем. ҳамқа куртачои хушрӯай 100 сомон. Мана ҳамаш қиматӣ будан аз ҳисобе ки як донагӣ ду донагӣ ҳам хеле мондагиай барои ҳавай распродажа эълон кардан 100 сомонӣ. марамад бозори Коргон тарафи Тилобозор 12 дарвоза духтаро шашум қатора байни 12 ва 13 меша шашум қатор ҷои фарзона ге нишонтон метиҳам. нигоҳ кунед 100 сомонӣ шидагиай. ино доставка надоран на фарзона. доставка не ки надоран духтаро. ина касе киртагирай биёен распродажаошон доставка надоран. А дигар намуди куртаошон ҳамаш ваяй доставка доран. хушрӯи куртаош хай бо биёен хитонай пеш бинен духтаро. мана 100 сомон. интихоб бисёрай бинависем бо шумода мефаҳмонанд.